ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад бо гузоришҳо одди ҷиноятҳои содиршуда ва дигар самтҳои фаъолияти милитсияи суғд манзури шумост. Гуфтаему боз такрор мегӯем ки оқибати ҷинояткорӣ ё умуман қонунишканӣ нороҳатию беобрӯист. имрӯз дар барнома тамошо кунед. куштор дар ҳолати мастӣ, муноқишаи ду ҳамқадаҳ ба марг анҷомид. дар Хуҷанд дуздони корозмударо дастгир карданд. дуздии чиптаҳои лотарея ва пули нақд. ғоратгарон ҷазо гирифтанд. гузориш аз мурофиаи судӣ. чорабиниҳои милитсия дар самти пешгирии шабгардии ноболиғон. садама бо ҳалокати 6 нафар дар шоҳрои душанбе Хуҷанд Чаноқ. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. пеш аз шарҳу тавзеҳи гузоришҳои барнома аз номи худ ва ҳамкасбонам якояки шумо тамошобинони азизро бо пойдортарин ҷашни ҷаҳонӣ, ҷашне ки рамзи покиву озодагист, ҷашни ниёгони мову шумо Наврӯзи хуҷастапай табрик менамоям. роҳбарият ва ҳайати шахсии милитсияи суғд тамоми мардуми ҳавзаи Наврӯзро таҳният гуфта хушрӯзии онҳоро хоҳон аст. Наврӯз муборак.